ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. имрӯз 29 ноябри соли 2021 1000 рубл 149 сомониву 60 дирам, $100 1129 сомониву 79 дирам. дар имрӯзанабормон 16 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 50 000 сомонӣ сар мешаванд. вариантҳои арзону беҳтарин аз шаҳри Душанбе ва дигар шаҳрҳо бениҳоят бисёрай. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp муроҷиат кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шуморо дар кор аст. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Дағара наздики район. 8 сотиқ замин, 2 дар хона, хати кухнӣ ва ҳамум. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ. харидор боша бо маслиҳатам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. рақамҳои соҳибаш дӯстони азиз танҳо WhatsApp-ш кор мекунад ва боз бихотир расон мекунем ки об свет дар наздики шай. марҳамат, фақат WhatsApp-ш занг занед. WhatsApp-ш кор мекунад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, калхози Абди Авазов, дар назди мактаби 5. заминаш 15 сотиқаи обши 6 дар хона дорад. 4 дар хона, боз отдельна 2 дар хонаи дига дорад. кухни, баняи дарунӣ дорад. нархаш 230 000 сомонӣ бо арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, сехонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар ноҳияи Шоҳмансур, 7 километр дар канечкаи 14 ва 16 наздики мактаб ва садик. об свет ҳамавақта, доми 2 этажа мебошад. хона дар дуюм ошонааш ҷойгир аст. нархаш 210 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Шурча, 2 дар хона, 1 калидор, дар 5 сотиқ замин ҷойгир аст. нархаш 60 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5 вехи прокуратурада 4 сотиқ замини фурӯшӣ мебошад. документош сохтмони магазин ҳамчун тиҷорат тайёркардагиай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. WhatsApp, имо доранд. нархаш бо маслиҳат мебошад. марҳамат, занг занед, маслиҳат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар цоколни этажи бинои новостройка. цоколни этаж, кадоме надонад, ин таги якум ошонаи бинои новостройка мебошад. полу подвал меганша, лекин ин ранги подвали бинои советӣ нест, хали майдача трезача дорад. нархаш 140 000 сомонӣ мебошад. ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе, гипроземда пеши заправкаи Тоҷиронда. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 3 хонага бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар 5-умо шонаи бинои советӣ. худи дом аз 5 ошона иборат аст. панелни дом мебошад. нархаш 467 000 сомонӣ. қарор аст дар 82 микрорайон. хай ҷош ҷои бениҳоят хуб мебошад. свет, об, отопление ҳаст ва дар наздикиш мактаб, садик, ҳама чизи лозима ҳамаш ҳаст дар наздикиш. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Рӯдакӣ, наздики бозор станса, рӯбарӯи заксхона. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин, 2 та хона мебошад. туалет, дегдонхона тайёрай, коттедж, фундаменташ рехтагиай, подвал тайёр, бассейн дорад. нархаш $25 000
бо савдо ҳам мешавад. Рақамҳои соҳиби шуда рӯи экране. Документош 100% даже сертификатам дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ 6 сотих замин, 4 дар хона, 2 хонааш 5 ба 3, 2 хонаи дигааш 4 ба 3, коридори 7 ба 2 дорад, 7 ба 270 аниқтараш. Об свет доимӣ, документош 100% мебошад. Кухни, ҳамом дар дарун, харидори аниқ боша, марҳамат кунад, гап мезанем. Айвадан асоси шаҳри Душанбе 5 километр дур мебошад. Ҷойгир аст дар деҳаи Кулписта. Баъд аз части 3502 то роҳи автобусҳои 3, 4, 33, 41 ва маршруткаҳои 26, 27, 34, 24, 21 2 километр мебошад. ё ин ки алишам мешавад бо квартира кадоме харидорае марҳамат занг занед, биёед тамошо кунед. Нархаш 300 000 сомонӣ, бо арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ду хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. худи дом аз 5 ошона иборат аст ва ҷойгир аст дар Зарафшон. мутаассифона соҳибаш нагуфтагия дар куҷои Зарафшон, чунки Зарафшонам ҳар хела мебошад. якташ дар шаҳра, якта дигараш камтар аз шаҳр дуртар. иша нагуфтагия дар куҷо. хонаҳо алоҳида мебошанд, туалет ва на алоҳида, кухни, коридор алоҳида, об, свет, канализатсия шаҳрӣ мешавад. ҳуҷҷатош 100%. домро як моҳ пас бояд супоранд. метавонед даромада зиндагӣ кунед, аллакай ремонтша сар кунед. нархаш 175 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экране. WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, бивши Ленинский район, повороти Ленинградда, Навободда ҷойгир аст. 2 ошонага мебошад. 3 дар хона дорад ва 4 сотих замин. нархаш $35 000. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экране. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон, доми 9 этажада, хона дар 3 мошона ҷойгир аст. 5 хонага мебошад бо масоҳати 124 метри квадратӣ. квадраташ $650. ман аллакай ҳисоб кардам дӯстони азиз, $80600 мешавад. арзон ҳам мешавад ва боз подвал ҳам дорад. подвалаш 40 метри квадратӣ мебошад. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. чистична бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экране. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Курхонтепа, ду хонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар маркази шаҳр, пушти магазини ёвар ТЭЦ. точкаш Зурай мегасоҳибаш. нархи хона 245 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, ду хонага бо масоҳати 39 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар маркази шаҳри Бохтар, назди бозори Фаровон, милитсия ва боғи фарҳангии шаҳр. таъмири хонамиёна зиндагӣ кардан мумкин аст. хоҳиш харидорои аниқ занг занед. харидорои аниқ бошад, савдо мешавад. нархаш 215 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои новостройка. хона ремонт надорад. соҳибуш мегӯяд ки дар номтон оформид мекунем. нархаш 145 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. поёни корвонда ҷойгир аст. об, барқ, канализатсия дорад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага квартира бо масоҳати 26 метри квадратӣ дар чоруму шунаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад, лекин ремонташ аз миёнарам пасттар мебошад. Дар Пахтакор, шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. Нархаш 130 000 сомонӣ. Ва ин буд охиронд хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набурмон. Раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо карден. То боздид, барори кор шумода. Худо нигаҳботон бошад.